ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ки вақти шуморо намегира, аммо барои пешравии шабакаи нокаутиҷӣ зарур ва муҳим мебошад. сараввал аз чемпиони вазни нимёнаи ташкилоти UFC оғоз мекунем. Камару Усман дар мусоҳибаи шабакаи GQ оиди Ян Блахович чунин гуфт: ман ният кардам ки аз Исраил Адесания як зина боло равам ва бо Ян Блахович дар вазни нимвазнӣ набард кунам, барои он ки ман новобаста аз дараҷаи вазн беҳтаринам ва ман мехоҳам инро исбот кунам. Кадом вазне ки набошад фарқ надорад, ба ман ӯ рақиби хуб метобад. Фикр мекунам ман ӯро ғолиб мешавам, гуфт Камару Усман. ин суханонро дӯстон Ҳамза Чимаев шунида, дарҳол дар шабакаи твиттерии худ ана ҳамин расмро гузошта ба Камару Усман чунин гуфт: суханҳои Ҳамза Чимаев, ту Камару Усман ҳамин тавр ҳаракат дорӣ ки дараҷаи вазнатро иваз намоӣ. То замоне ки ман аз пушти ту меоям, ҳеҷ куҷо нарав, ман омада истодам. Ман туро дар 2 дақиқа пора мекунам, ба ман бовар кун, ман ин ҷо шоҳам. Албатта хуб мешавад агар мо набарди Ҳамза Чимаевро бар зидди Камару Усман бинем. шахсан ба худи ман дӯстон ин муҳориба шавқовар аст, чунки чӣ хеле ки Камару Усман худаш мегӯяд, ӯ ҷанговари паунд фо паунд мебошад, яъне ҷанговари новобаста аз категорияи вазнӣ чемпион. аз ҳамин хотир ин муҳориба барои ман шавқовар аст. барои шумо чӣ дӯстон? ин муҳорибаро дар оянда дидан мехоҳед? фикратонро ҳатман дар зери видео нависед. мо бошад мегузарем ба хабари дигар. расман набарди Чарлз Оливейра бар зидди Ҷастин Гейҷи дар турнири UFC 274 рӯзи 7 май дар Амрико ва рӯзи 8 май дар Федератсияи Русия ба нақша гирифта шудааст. хотиррасон мекунам ки охирон маротиба Чарлз Оливейра дар турнири UFC 269 Дастин Порьеро дар раунди сеюм бо усули буғӣ кардан шикаст дода буд ва ҳамин тавр камарбанди худашро дар ин вазн муҳофизат карда буд. ҳам акнун Ҷастин Гейҷи бо Чарлз Оливейра барои камарбанд мубориза мебарад. Чарлз Оливейра бошад кӯшиш мекунад ки камарбанд аз дасти ӯ наравад. мегузарем ба хабари асосии видео. дӯстон, худи ҳозир чанд лаҳза пеш мо аз саҳифаи расмии инстаграми нокаутиҷӣ хабардор шудем ки набарди Муҳаммад Наимов бар зидди ҷангори фаластинӣ Али Ал-Қайсӣ дар турнири Титан FC 74 баргузор намегардад. сабаби баргузор нагардидан аз муҳориба даст кашидани Али Ал-Қайсӣ мебошад ва айни ҳол ташкилоти Titan Fighting Championship барои Муҳаммад рақиб куфта истодаанд. хотиррасон мекунам ки ин муҳориба рӯзи 18 феврал ба нақша гирифта шуда буд ва инчунин дӯстон, ин аллакай рақиби сеюм аст ки аз муҳориба бо сабабҳои номаълум даст кашида истодааст. шояд ягон нафар бо бародари мо Муҳаммад Наимов ҷанг кардан намехоҳад. дар ин бора дӯстон фикратонро дар комментария нависед. ба бародарам Муҳаммад Наимов гуфтаниам ки рӯафтода нашав, ту барои мо беҳтарин варзишгарӣ ва мо ҳамеша дар куҷое ки набошем туро дастгирӣ мекунем. рӯзҳои хуб дар пешанд. дар охир умед дорем ки ташкилоти Titan Fighting барои Муҳаммад рақиби арзанда меёбад ва мо муҳорибаи Муҳаммадро рӯзи 18 феврал дар карди асосӣ хоҳем дид. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои охирин аз ҷаҳони ММА. пайгири шабакаи нокаутиҷӣ дар Instagram, Telegram, TikTok ва YouTube бошед, чунки ҳамавақт хабарҳоро аз олами варзиш мо пешкаши шумо мегардонем. то барномаи навбатии Чӣ гап. хайр. ای بشه شهران سلام در غم مردک تسلا ای بشه شهران